ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик. Ҳама каса созен хубен, саломотиётон хубай. Ирӯз 18 ноябри соли 2024 барои шуморо навор кардем. 16 минут навор дӯстон. Барои шумо тохи тамошо кунен. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Навори баъда реклама када фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастаем. як када замин дар кор, як када аренда комнат дар кор, як када хонаи арзон дар кора ирӯза навурда. баъдан 3 дона квартира арзон дар дохили Душанбе, квартира дар шаҳри Турсунзода, хонаи заминӣ дар Восе, хонаи заминӣ дар Фархор, хонаҳои заминӣ дар Душанбе ва дар Ҳисор, Ёвон, Регар ва дигар минтақаҳо барои шумо тоқи тамошо кунен. навора сар мекунем ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ. наворда лайк бизанен ва дар канал подписатсия кунем. бачаҳо подписатсия. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, мегзарем ба қисми эълонҳои ирӯза. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мада замин дар кораи аз ваҳдат боша 3 ё 4 сотих боша мешава. рақамҳои WhatsApp 992 886 хати ёки рақамҳои дастӣ прямои +7 996. ҳамин рақамҳои Тоҷикистон бачаҳо толка WhatsAppш кор мекунад. рақамҳои Россия прямои метавонед аз Русия занг бизанед. кадомитон дар ваҳдат 2 ё 3 сотих замин дорен, анаи шансора аз даст натен. ҳамин акада занг бизанен, заминтона мехара. бачаҳо азиз, иш мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада замин дар кора аз куҷое боша мешава. 2 сотих боша мегирум. агар ягон временка дошта боша бо хубтаре. мега як зан ҳастай, ҳамин инсоният мақсад рӯи рости гапа гап мезанем. аз Русия депорт шуда омад. мега 2-3 фарзанди танҳо дорум. мақсад ки мада хеле ягон временка боша ҳад яқал мегирам. 28 000 сомон ҷамъ карда. мега ба арзи ҳамин сумма кадомитон 2 сотих замина ягон временка дорен, занг мизанем мегирем. мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мада замин дар кора то 30 000 сомона 2 ё 3 сотих мешава. аз тарафҳои теппаҳои Калелин, теппаи Зарафшон, Ваданасоз, Мошинбозор, 7-9 километр, калхози Россия, тарафҳои Гулбута, бозори Балх, Чорбоғ, Исварзобда, Чоряккорони Ҳисор, Ваданасоз, Ҷангалак, ҳамин тарафҳо хулас кадоми доранд, занг бизанед, ман мехарам. мега инами рақамҳои WhatsAppш 904 ёки дастишон 112 занг занед. дӯстон, бетараф набошед. кадомидам хеле эълонҳо дар кора дар WhatsApp нест эълон мекунем. ҳамин инсониятҳо иншоалло ба хости худованд ба дастгирии шумо меёва. кадомитон дорен зангшон занед мехара. бардор азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонара бинен, просто тамошо кунен, дам бигирен. хона ба кирпичи пухта, дарвоза часпондагӣ, ҳавлӣ кушоди ҳамвори 4 сотих, проекти беҳад зур қатъяй, гирдаш маҳкам. ноҳияи Восе, кӯчаи Умари Хайём. нарха бинен 245 700 сомон меган. просто проекти фасон қатъи кагай, гарени маъқул шид, сум медоштам, худам мехаридам. хона аз 3 ҳуҷра 4 сотих иборат буда, ошхона, ҳаммомам дорад. замини назди ҳавлигиаш 4 сотих. хонара бо хишти пухта бо нақшаи мақсад беҳтарин сохтем. мақсад амихели ҳолат кардемша. сум дар кор 245 700 сум нархи хона. каму беш метонен бо занг бизанен, маслиҳат кунен, арзон ҳам мекунанд. кадомида дар кор боша аз тарафҳои Восе хоҳиш карден. ина ака хати WhatsAppшон 1823 ҳозир занг бизанен.
мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Варзоб. нафароне ки дар комментариҳо хоҳиш кардем ки аз тарафҳои чорбоғи болоҳай поёнай ягон хона навор бикунен, мақсади гап ҳамеша ёфтем 210 000 сомонӣ, 4 ҳуҷра. масоати умумии ҳамин хона бошад 6 сотиқ замин дорад. ин ҳамин хона ака хонаам ремонти фасони замонавиам нест, леки 210 000 чем дигар нархҳо камтар арзон дӯстон. бародаро, апаву хоҳаро мегӯяд 6 сотиқ замин дорам, 4 дар хона кадагиам, як хонаш падвалдорай 3 ба 6 мебошад. хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати деҳоти Лучобда қарор дорад. Лучоби болоҳай поёнай. мақсади гап дӯстон, худотон дар рақамҳои 9207 занг бизанед. навораи мо бисёртар дар тиктоки инстаграм мебарояд. бачаҳо азиз, бо номи Саудо ТВ гузарен. дар ҷам беҳтарин хонаҳо просто отдельни як дона хона навор кардем. мақсад маъқул бошад, гузарен тамошо кунед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии имрӯзаи мо. нафароне ки дар бохтар хоҳиш кардем, анака тамошо кунед. автовокзал, маҳаллаи Ғайрат, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 2 сотиқ масоати умумии хона. ин ҳамиқа масоат дорад. 2 ҳуҷра. ҳавлии фурӯшӣ дар Қурғонтеппа, маҳаллаи Ғайрат. аз автовокзал мега то хонара 400 метр пиёда метонен. раҳ разница дора ҳастай то ҳавлии хонара. мақсад 400 метр. ҳавли 2 хона, веранд, кухни, баня, ҳоҷатхона, об свет дорад. хонаҳо ремонтошон бад нестай. 2 ҳуҷра, 2 сотиқ, 230 000 сомон нархи хона. ин ҳамин ҳавлие ки мебинем бачаҳо азиз, бояд чикор кунанд? дарҳол савдош кунанд. агар ки шумо намехарен, ягон дӯсту бародари хеш таборотонда мабодо лозим ки бошад, ҳамин рақамҳои ватсапшон 0035 метонен тавсия битен. можад ва ё ҳам иншоалло мехарад. дӯстон азиз, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Исмоили Сомонида қарор дорад. ин хонара бинед чӣ хел фасон кардагӣ, ремонти зур. ҳавли стяжка, ин тараф меваҳо, хонаҳо мақсад бад нест, фасон зур ремонт кардагӣ. боз масоати калони 5 сотиқа, 4 ҳуҷра. хона дар ноҳияи Хӯросон қарор дорад. ҷои нағзда мега беҳтарин природа. дар мобайни роҳи Душанбеу Қурған қарор дорад. боз муомила ҳам мешавад. дар бисёри чизу чораҳош мега дар хона места вақте ки савдо кардем. хоб ами 5 сотиқ масоат, 4 ҳуҷра, 190 000 сум нархи хонара маълум кардам. дӯстон, метонем бо дар ватсапшон 33 ва 83 занг бизанед. дӯстон, як гафа мегӯям, ҳамин лайкотона чанд қариб метонен бизанед. нафарое ки мақсад фуромӯш мекунед лайк мондана, ҳамин лайкҳое ки дар тарафи дасти чап ҳамонро монед, подписатсия кунед, тамом халос. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии шашуми мо дар ноҳияи Фархор, болои мол бозорда қарор дорад. ҳастаи бачакҳое ки аз Фархор бошана, аз куҷои тамошо мекунен, иш разница надорад. ҳамин аслан аз Фархор бошен. ҳамин хел бачаҳо ҳастанд, дар комментария наисонен. мақсад мардуме ки аз Фархор зиёд бошад, мо аз Фархор хонаҳора мақсад зиёдтар монем. 5 ҳуҷра, 7 сотиқ масоат, ноҳияи Фархор, болои мол бозор. 200 000 сум нархи хона. рақамошон 8800 метонен аз думи канали ютуби Саудо ТВ, аз думи тиктоки инстаграми Саудо ТВ занг бизанен, маслиҳат кунен, боз ягон сум арзонтон мекунанд. ин ҳамин хона бояд дарҳол савдо шавад. 200 та нархи хона, каму беш боз муомила ҳам мекунанд. бисёриҳо мегӯяд ки бародар Саудо ТВ вақте ки хона навор карден, понли маълумот расонед. маълумоти пурра бачаҳо зангшон бизанед. тамом. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшии навбатии ҳафтуми мо 5 ҳуҷрага 8 сутих масоҳат дорад, ки дар ноҳияи Ёвон ҷамоати Ситораи Сурх гуфтани ҷо ҳам бидаст. Дар Ёвон нигоҳ кунед, 250 000 сум нархи хона. Хонаи беҳтарин мега дар ҷамоати Ситораи Сурх деҳаи Фурқат 5 хона, ҳамаш қариб тайёракай. Заминаш қариб мега 10 сотих. Иҷорака 8 сотих гирифтанд, лекин мега қариб ки 10 сотихай. Анҷомхона, дегдонхона, гирдаш мақсад ами хеле ҳолат маҳкам, савдои хубам дорад, неки 250 та мегем, боз муомилаи хубам мекунем, меган соҳиби ами хона. Рақамҳои ахираш 53 43 да. ҳозир дӯстон метонен нашоти маълумотҳои иловагиш ҳамроҳи ака дар ватсапшон занг бизанен, чахчахка бигирен. Дар комментария нависен аз куҷо то чанд субҳ шумо дар хона дар кор. мо ҳаракат меҳем ки аз рӯи комментотон навор бикунем. бачаҳо азиз, мегзарем ба 8-умин квартираи фурӯшӣ. қисми квартираҳоро мегзарем. бародари азиз, бачакҳое ки квартира хоҳиш карден, мақсад ба назар мегирем. Яккомнатага квартира, дуюм этаж, 48 квадратни метр дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешна қарор дорад. ин ами квартира 250 000 сум нархи квартира. рақамҳои 39 ахираш ватсапшон занг занен. як хонага, якум микрорайон, шаҳри Турсунзода, дуюм этаж, ҷошзурай, садиқ, мактаб наздикай мега. нав ремонт шудагиай. таҷҳизотҳои хонае ки мебинен наван меган. бо нархаш бо қатъи ҳамаш мақсад муомила ҳам мекунем меган. 250 та, ремонташ фасон, зур замонавӣ, муомилаи хубам дорад. бачакҳое ки хоҳиш карден аз тарафҳои ами шаҳри Турсунзода, ина соҳибмул қатъи занг занен, маслиҳат карда бигирен. канали бо дигари мо бо номи Хонатиҷа дӯстон азиз дар он ҷам навор мекунем. маъқул боша гузарен. тикток, инстаграм бо номи Саудо ТВ ҳай гузашта тамошо кунед. мегзарем ба 9-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии мо ҳастад ки дукомнатага квартира дар якум этаж, 45 квадратни метр дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. нархи квартира 192 000 сум. дӯстон нигоҳ кунед, 192 000 боз дукомнатага дар Душанбе. фурӯшӣ срочно ноҳияи Фирдавсӣ, назди пости Чимтепа. аз пост мега 800 метр дуртарай. падабои хонаҳо тайёранд, боз муомила дорад. мардум зиндагӣ доранд, метонен ремонта мақсад далчи давом битен, зиндагиро сар бикунем. бачаҳо ҳамроҳи ака рақамҳои 86 ахираш метонен занг бизанен, чахчах кунен, маълумоти пурашам бигирем. бародари азиз, лайкҳоро монен, подписатсия кунен, поделитсия кунен. чанд қари метонен дӯстон ами дастгири чанд қари зиёд шавад, ами хеле квартираҳо арзон боз зиёдтар мешавад. азиз, далчи квартираҳо ҳастанд, тамошо кунед. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад ки дуҳуҷрага квартира дар якум этаж, 52 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, ишам дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. 195 000 сум нархи квартира. ин ами састаяни кадагиай. касоне ки мехара дар рақамҳои дастӣ 44 30 ҳозир занг бизанед. дӯстон, ҳамирӯза навор фикр мекунем хонаҳо боли мени арзонтар ғалтид. мақсад ирӯза наворда хонаҳое ки шумо да маъқул ки нашуда боша, боз навори пешина, навори баъдинаи моро тамошо кунем. дар он ҷам иншоалло навор мекунем хонаҳои арзон. вақте ки ёфтем наворотон мекунем. бачаҳо азиз, фақат чикор мекунен? дар комментария Саудо ТВ ба пеш лайкҳоро мезанен, бо далчи подписатсия карда хонаҳои нав ба наве ки мо навор мекунем ждат мекунем. иншоалло ма бовар дорем ягон хона ҳай, ягон замини квартира аз канали мо Саудо ТВ шумо иншоалло ба қалб мекунем. бачаҳо азиз, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастад ки дуҳуҷрага квартира дар 11 этаж, 55 квадратни метр,
шаҳри Душанбе тарафҳои Зарнисорда қарор дорад. 220,000 нархи квартира. рақамҳои WhatsApp 5946 ҳозир занг занед. срочна фурӯшӣ лифташ кор мекунад. аллакай дар 11 этаж 4 ҳамсоя зиндагӣ мекунад мега 11 этажда. об свет ҳастай, дару тирезаи берунӣ часпонда шудагиай. иҷозат барои таъмир кардани хонаҳо ҳастай. мақсад 220-аш мегем, 2 ҳуҷрагоҳ. и хеле нархҳо дӯстон хеле редка меғалта. медонем ки нарх наво айни ҳол бениҳоят қиматай. ҳаракат мекунем арзонтароша баҳри шумо навор бикунем бачаҳо. ирӯза навори мо ба ҳамиқа хонаву квартираҳо тамом шид. лайкора бизанен, подписатсия кунен. фақат чанд метонем подписатсия кунем бачаҳо азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.